маркази дилҳои кушода бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ консерти идонаро пешкаши шумо мегардонад. салом дӯстони азиз, омадомади баҳори нозанинро ба ҳар яке шумо табрик мегӯм. рӯзи 19 март соати 14:00 дар филармони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Ака Шариф Ҷураев мо шуморо интизорем. омадомади фасли баҳорро ман ба ҳамаи ҳамватанои азизам муборакбод мегӯям, чун фасли баҳор яке аз фаслҳое аст ки дар ин фасли баҳор замин аз хоб мехезад, деҳқон ба кор мебарояд ва фасли баҳор як фасле аст ки ҳама дар тан либоси мо занҳо махсус либоси атласу чакан ба бар мекунем ва мегӯям ки фасли дӯстдоштании ман ин фасли баҳор аст. ҳамаи ҳамватанои азизам ба ин иди баҳор, ба фасли баҳор табрик мегӯям ва ҳамаи шуморо мухлисони азиз рӯзи 19 март соати 16 дар толори филармонияи давлатии Тоҷикистон ба консерте ки омодагӣ гирифтем ҳамаи ҳунармандон даъват мекунем. омад баҳоре дӯстон, манзил сӯи бӯстон кунем, чун бахти дар рӯ хуфтаро чун бахти сарвистон кунем. мухлисои бисёр гиромиқадр, дӯстои азиз, ҳамаи шуморо ба муносибати иди баҳор, иди шукуфаҳо аз самими қалб табрик мегӯм. бигзор дар хонадони тамоми мардуми тоҷик дар ин рӯзҳои баҳорӣ хушию хурсандӣ бошад, сулҳу амният дар кишвари мо поянда бошад. ва ба шумо чунин гуфтаниам ки аз фурсат истифода бурда рӯзи 19 март дар соати 16 дар филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Ака Шариф Ҷураев як консерти идона баргузор мегардад ки дар онҷо бисёр ҳунармандои хуб иштирок мекунанд ва ман аз самими қалб ҳамаи шуморо самимона ба онҷо даъват менамоям. Всем привет! Меня зовут Джанат. Хотел бы поздравить всех с предстоящим праздником весны. Кроме того, хотел бы пригласить всех на благотворительный концерт «С тобой открытые сердца», который состоится 19 марта в 16:00 в честь Международного дня детей с синдромом Дауна. Буду рада всех видеть. биёву аз ҳунари волои тарбиятгирандагони маркази дилҳои кушода ва ҳунармандони асил бархурдор бош.